ба модари Қобилҷон ва ба тамоми наздиконаш ҳамдардӣ баён мекунам. Нацизм ғами умумии инсоният аст. То даме ки одамон худро ба чанд гурӯҳу дин тақсим мекунанд, мо наздиконамонро аз даст медиҳем. Ҳамватанони азиз, мардуми рус душмани миллати тоҷик набуд и нахоҳад шуд. Миллати рус дӯсти азизи мову шумо аст. Ҳамватанони азиз, нацист миллат надорад. Се блогере ки лақид ранги бано мухолиф тоҷик ба ҳар як суханшон. Се блогери тоҷик пушти панҷара ҷӯшон аст. Ва гурӯҳи 24 бояд как пифт, яъне назад, как терроризм бояд запрешено бошад дар территорияи Российскии Федератсия. То рӯзи 26 Исоқов Аюб пешниҳод мекунад як ариза. Генеральной прокуратураи Российской Федератсия як аризаи дига ФСБ Российской Федератсияда. Дига хаб кардан дар кор нест.